анам хел чаканои хушрӯ мекованд. Духтаро нигоҳ кунед. Комплекти фасони хушрӯ дар толори арӯсии арӯсак анамино медонед прокат дода мешава. Беҳад фасон прокатошонам дастрас ай нархаш. Прокат нархаш ай 100 сомон то 300 сомон ая. Бо агар шумо фата гирен айҷа мисол кирташа гирен и падарка мешава шумода. Марама духтаро прокат гирифтанен ё ки мисол кирта мегирен туҳфа гирифтанен ҳатман биёен. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити якум ошёна назди бонки байналмилалӣ Даян толори арӯсии арӯсак. Барои маълумоти бештар духтаро ва бинен каронаошона бинен қоштилоошона бинен чиха бисёр ай хушрӯвай. Шумо нависеншона расмошон ҳаст, нависен расмоша мепартоянд, рақамошон дар рӯи экран ҳаст. Бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. Арӯсакҳои хушрӯ, хушхабар барои шумо. Толори арӯсии арӯсак омадагием. Коллекцияи нави анам хел либосҳои фасоншон омадагиай. Хостум шумода нишон тием. Акция сар додагиам бовар мекунем куртои пачкае ки нав овардагиан. Авайш ай 500 сомон сар мешава прокаташ. Бовар мекунед ай 500 сомон сар мешава прокатшон. Ҳамаш напанавай, ҳамаш нигоҳ кунед бори новинка. Беҳадам хушрӯвай. Кадом стиле дар корайтона меёбен духтаро аҷоибот ира бинен. Ҳамаш кори дастӣ рафтагиай чихо хушрӯвай. Бо медонен духтарако ай 500 сомон сар мешава. Бо иҷада 800 ма доран 1000 1500 хулас ҳар хелай дохилшонда бо туҳфа дорана. Дидена макияжу прическаи чихенас макияжу прическаи профессиональни шумода туҳфа мешава. Инчунин духтарако як анамхе хурем султон ё ин ки чакан туҳфа мешава барои чой гаштак. Духтарако як боракак интихобшона бинен. Шумо аз наздик биёен боварӣ дорум маҳқултон мешава. Наворда хушрӯ наомадест ай лекин ку шумо биёен духтаро беҳад ҳам нархошон дастрасай ҳам корои мастирошона як буракак биненда корои хамқа хушрӯ доранд. Ира бинен духтарако ина тӯй дошта бошед ҳатман бозори Корвон Даян бинои Корвон Ситида назди банки байналмилалия якум ошёнада толори арӯсии арӯсак. Духтаро рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Доставка дорен шумо? Доставкаам доран. Ина диден духтаро доставкаам ҳаст. Марамат муроҷиат кунен. Бисёри арӯсако анам хел абайни стил мепирсанд. Марҳамат нигоҳ кунен дар толори арӯсии арӯсак ҳами қадар анам хел куртои фасон абайни стило омадагай аҷоибот. Ино сарандоз дорад а? Диден ҳамаш комплект сарандозои фасон катишон доранд. Ина дар кортон бошад. Нархошон нархи прокат аз 700 сомон сар мешавад духтаро. Бо медонен дохилш да як киртаи дига чойгаштакда туҳфа мешава. Прическа макияжи профессиональни туҳфа. Духтаро марҳамат успед кунен. Доставкаям доранд. Агар ки мисол омада натонен нависен доставкатон мекунанд. Омадани бошен биёен интихобшона бинен духтаро. Прическа макияж туҳфа. Анам хел як киртаи чойгаштак туҳфа. Ҳамаш барои шумо. Корвон Сити Даян тамошобинон назди бонки байналмилалида. Инами якум ошёнада толори арӯсии арӯсак. Рақамо ҳаст. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Ракои азиз гуларӯсако ина бисёриё прокати анами хел либосҳои миллира мепирсанд. Марамат нигоҳ кунен дар толори арӯсии арӯсак бори новинкашон омадагиай. Диден чихо хушрӯай хурем султонам астай. Чаканам чанд намудуш астай. Нархи прокатшон медонен 100 сомон то 300 сомон ай. Марамат комплектш касседа дар корай ҳамаи чӣ доранд. Биёен чихо хушрӯ борошон арзон борошон духтаро марҳамат и интихоба бинен охе аяк чакан чанд расветкаву чанд модел доранд. Ай хурем султоноку беҳадам моделакои фасон. Ина ҳамун костюмои 3000 4000 иҷада прокатчаш мо метонен дар ай 100 сомон сар меша прокаташ то 300 сомона. Бозори Корвон Даян тамошобино бинои Корвон Сити якум ошёна назди бонки байналмилалӣ толори арӯсии арӯсак. Рақамошон ҳаст нависен. Духтарако арӯсакҳои хушрӯ медонен чи агар аз толори арӯсии арӯсак шумо ина вай мегирен ку фата мегирен ҳам анамхе куртои фасон шумода туҳфа мешава барои чойгаштактон ҳам инчунин нохуна бо чӣ дорен? Нарашни ресниц дорем, растушевка дорем.
ҳамаи ҳамин хизматрасониҳо ҳастанд. Ина дидена духтаро касе меоя на танҳо мисол шумо айҷа метавонед фатта гирену падарка гиренам хе киртои чойгаштака балки ҷада шумо нохуна мемонен миҷоату нарашкаям мекунен растушовкаям доран хулас ҳамаи ҳамин хизматрасониҳо ҳастай бо профессионалния бовар мекунен бо биёен дидена ламинирование доран духтаро шумо биёен як борака корошона бинен баъд метавонен ки мисол катишон ҳамкорӣ кунену мисол миҷоатона нарашка ё ин ки ламинирование кунен қошотона хулоса нархошон арзони ай ҳози аксияи грандиозне рафтестай ҳам фатоҳошон хушрӯа либосошона куртои арӯсишон ҳамина либосои чойгаштакшона бинен баъд ҳам вақте шумо аз ин курто мегирен ку прическаву макияжи профессиональные ки 800 сум да мекунан ҳамун чиз падарка шумо да меғалта марҳамат биёен бинои Корвон Сити даян якум ошёна назди бонки байналмилалӣ толори арӯси арӯсак страничкашон отметид мекунам агар наворда хушрӯ надида бошен страничкаша отметид мекунам будроен саҳифаи хичонда подписаться кунен бинед навин кошона ё нависен расмоша мепартоянд тона доставка низ доранд.